ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Як хона дорем дар ами дом бачо. Ин ами домда дар 12-ум этаж як хонаи фурӯшӣ дорем. Тамошо кунед хушу бо диққат. Дом мо 13 этажа, хона дар 12-ум этаж қарор дорад. Абзортон мекунем, хушу тамошо кунед. Мо дар ки ҷоем бачо азиз? Мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, маркази саломатии ноҳияи Рӯдакӣ. ин тараф аз мост 46 баъдан гардиши Ленинград фабрика, баъдан мешава бозор, баъд марказ саломатӣ, баъди дом мактаб, ин тараф масҷид. Бозор наздикай ҳамин территория. Бозор хай паркинг ҳам ҷай. Садиқ ё ҳама дар наздикии ҳамин дом қарор дорад. Хоб хонаи мо дар 12-ум этаж. Аз дохил бо далши нишонтон метам. Боз ҳамин хел мерем прямо аз ӯ тарафи дом навор мекунам. хушу бинем бача азиз. Лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунен. Рақамҳои соҳибхона рӯи экрантон мебурояд. баъд бо далши маълумот чахчах кард бигирен. баъдан шумо ягон хона, замин, мошин, квартира чизе дорен, дар WhatsApp маро икунем, мара рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ба ҳаматон тамошои ҳарқат бача азиз. аз ӯ тараф мерам, бо нишонтон метам. баъдан прямо аз дохили хона бо як навор мешавад далши. тамошо кунед. дӯстони азиз, мо дар 12-ум этаж қарор дорем. Этажи 12-уми ҳамин доме ки аз поён нишонтон додам. як табиати зеборо бинен. айна чӣ хел зур. иҷара Ленинский район меган. Кранкорт esa дальше бо. хоб 12-ум этаж хонаи мо прямо 64 квадратай. якум лифт, дуюм лифт. ина дӯстон калидор прямо хонаи мо дар иҷа 64 квадрата. хоб иҷа калидори хонаи мо. якташ ҳоҷатхона, якташ баня. иш ба фикр ки ҳоҷатхона бача азиз. майда ҳоҷатхона. иш баня калонай. اینجا باشه بچه عزیز کخنی ما اینا یا کخنی پیرگرات کو کردگی با دالچی کار میکنن. کلیدور بانیا حجت خانه کلیدور کخنی تماشا کنین. به حد نرخ زور معقول شد باور کنین. بهترین نرخ پروسا به پسرد نیکای کدومیتون میگیرین آشتانشا برد میکنین. اینجا خانه یکم بچه عزیز. اینا خانه یکم. این همی حالت کردگی یکم خانه. چند با چند باشه؟ یک دو سه با یک دو سه چهار پنج شش. سه با شش بچه کو. سه با شش. 64 کواdrata общий. های تریزه را روی تریزه. سه با شش یکم خانه. ایش چند باشه؟ ایش دویم خانه بچه عزیز. یک دو سه چهار. ایش 5 با یک دو 5 با 4. دویم خانه 5 با 4. یکم خانه 3 با 6 بردار عزیز. جوی تریزه. ای تریزه بیرون دا تماشا کنین. اینا راه
ай тараф фабрика омадем. дар 12 этаж муомила қатӣ. Фақат сериози харидоротон занг занен, масъя кунен, чахшах кунен, бигиринш. Беҳад места зур, ҷош ҷои обод, ҳама тарафа шароитҳои хуб барои зиндагӣ кардан. Аз ҷумла мактаб, бозор, садик, мактаб, балниса, поликлиника. хуб хулоса ки ҳамин хеле лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунен. рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо WhatsApp меброяд. вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем, худо хоҳад беҳтарин муомила ҳамроҳи шумо мекунад. фақат аз умми канали мо, ширкати Саудо ТВ занг занен, лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки дорен дар WhatsApp Саудо ТВ рӯи экрани шумо бромагиай рӯй кунен. хонаҳотон омадам хелнавор мекунем, пешниҳоди харидорӣ мекунем. бачаҳо зиндаву сарбаланд бошед.